ҳамин як рӯз ҳаво абр буд, борон буд. Ман аҳамият надода соата аз ҳаво дида рӯзама шукоидам. Мақсад баъдан нигоҳ кардам соат барвақт будааст. Як 10-15 минут пештарак кушодагиам рӯзама. Ҳамин ҳолат чӣ хел мешавад? баъди моҳи мубораки рамазон як рӯз рӯза қазоӣ дошта медид. шумо дар аснои рӯзаи рамазон рӯза хӯрдед. шумо иштиҳод қатъи хел накушоед. барои чӣ? барои он ки ҳар рӯз офтоб як дақиқа пеш ё як дақиқа қафо мешинад. ба ҳар як кишвар фарқ мекунад, ба ҳар як шаҳр. яъне ҳар рӯз як дақиқа фарқ мекунад ё 2 дақиқа ё баъзе рӯзо фарқ намекунад. ҳамине шумо бо чашми оддӣ ҳар рӯз гуфта метавонед ки имрӯз ифтор соати 6:30 кушоед, мегӯед бигзор менависем 6:30, пагава 6:31, пас фардо 6:32. ҳамихел шумо ба чашм ҳамихел мувофиқат карда метавонед? Наметавонед. шумо хато мекунед. бинобар ин пешина мардум дар ҳамин яъне ки ҳаво, дар ҳамин биа ба воя расиданд. оно ба чашм ҳамин мутахассис буданд оиди ҳамин корро. оно ҳама наметавонист, мутахассисҳо медонистанд. имрӯз ману шумо наметавонем биёем гӯем ки офтоб ғуруб кард, вақти шом шуд. бале мо метавонем мисол вақте ки офтоб ба пуррагӣ ғуруб кард дигар нест, офтоб ғуруб кард кушоед гӯем, лекин ба он дақиқае ки яъне ки бидзабт, яъне ки дақиқу аниқ гуфта наметавонем. мо рӯе мебарем ба ин яъне ки ҷиҳозҳои ҳозиразамона ба вақту соатҳое ки муайян мекунад аниқу дақиқ, ба инҳо такя мекунем, чунки инҳо аз назар гузаронидем, аз таҷриба гузашт ки инҳо мувофақат карданд. бале бинобар ин шумо як рӯз баъди рамазон рӯза қазоӣ дошта медиҳед.